ассалому алейкум ва рахматуллоҳ. бародарон аҳли ислом, умедворам хубу тансият ҳастед. алҳамдулиллоҳ, имрӯз мо қарор дорем дар масҷиди Тоҷмаҳали Шиёр. кори масҷид мо рафтасам, бародаро телефон доранд, шабу рӯз аллоҳ муборак на бародаро ки моро дастгирӣ карда омадастиянд. коромо давом дорад. деворлаша сафед карда, баъза дарнаша гипсакарданаша застиянд. алҳамдулиллоҳ, шукри аллоҳ ки ҳар рӯз то рӯзи масҷиди мо зеботар шудааст. агар тайёр бошед, ман як тараф нишон метиҳам. бародаро шумо хоҳиш мекунем қадри имкон ҳамин навора дида паҳн кунед, лайк монда ва дигарро расонед ки бисёр бародари хайрхоҳ ҳастанд, наметавонанд ки ҷона хайр кунанд. агар тайёр бошед, ман навора нишонтон метиҳам. хатман ин навора паҳн кунед ба дӯсту бародаро, апо хоҳарон расонед ки ҳамин масҷиди мо зудтар тезтар обод шаваду дурмаҳа намоз хонем.